Дар рӯзи нахустини даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи артиши миллӣ, нақшаи даъват дар ҷамоатҳои деҳоти Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара барзиёд таъмин гардид. Дар ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара ба муносибати гусели наваскарон чорабинӣ бошукӯҳ баргузор шуда, диловарони ворухӣ ва чоркӯҳӣ бо сарбаландӣ ва ифтихор аз ватандорӣ дар назди волидон ва ҳамдеҳагони худ паҳлӯ ба паҳлӯ дар саф истода, бо ин иқдоми ҷавонмардона нишон доданд, ки ба давлату миллати худ содиқ ҳастанд. Масъулини ҷамоати деҳоти Ворух ва собиқадорону волидони даъватшавандагон зимни баромади худ хизмат дар сафи артиши миллиро мактаби мардонагӣ унвон намуда, бо ифтихори зиёд изҳор доштанд, ки ҷавонони Ворух дар ҳимояи марзу буми ватани хеш ҳамеша бояд дар сафи пеш бошанд. Муддати 5 сол аст, ки дар рӯзи аввал нақшаи даъват дар ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара барзиёд иҷро карда мешавад. Ин дастовард аз ҳисси баланди ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, худогоҳию хештаншиносӣ ва нишонаи татбиқи сиёсати оқилона ва дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шароити Ворух ва Чоркӯҳ далолат мекунад. Фарзанди ман баъд аз хатми мактаби миёнаи рақами 59 деҳаи Ворух бо амри виҷдону хоҳиши дил ба сафи артиши миллӣ рафта истодааст. Ман аз он фахр мекунам, ки чунин фарзанди далеру шуҷоъро тарбия кардаам. Чуноне ки Пешвои миллат, ҷаноби олӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон борҳо дар баромадҳои худ таъкид мекунанд, ҳифзу ҳимояи ин оромию сулҳу субот вазифаи ҷонии ҳар як фарди тоҷикистонӣ мебошад. Ин сулҳу субот ба осонӣ ба даст наомадааст. Бояд ки мо фарзандони худро дар рӯҳи ватандӯстӣ тарбия намуда, барои хизмати ватан доимо тайёр карда намодар. Дар маъракаи гусели наваскарон дар ҷамоати деҳоти Ворух волидон ва сарбозони аз хизмат баргашта қадрдонӣ карда шуданд. Собиқадорони ҷангу меҳнат ва дар умум хурду бузурги ин гӯшаи диёри биҳиштосои мо ҳамроҳ бо наваскарон то дергоҳ суруру шодмонӣ намуданд. Муҳофизони ватан, ки имрӯз ихтиёран ба хизмати ҳарбӣ мераванд, намунаи ибрати насли муосир буда, сарчашмаи ифтихору сарбаландии падарону модарони хешанд. Баҳодурони ворухиро бо шодиву сурур ва ифтихор аз ин ватани ободу соҳибистиқлол ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат гусел намуданд. Хизмат ба ватан модар қарзи ҷонии ҳар як ҷавонмард мебошад. Дар қатори даҳҳо ҷавонони далеру шуҷои Ворухзамин барои хизмат омода ҳастам. Ҷавонони матинирода бояд дар сафи артиши миллӣ хизмат намуда, аз обу тоби ҳарбӣ гузаранд, марзу буми ватани азизро ҳимоя карда тавонанд. Дар як вақт мо, ҷавонон, бояд дастовардҳои истиқлолро ҳамчун гавҳараки чашм эҳтиёт намуда, барои хизмат доимо омода бошем. Ин аст қарзи ҷонии ҳар як ҷавонмард дар назди модар ватан. Дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара дар рӯзи нахустини оғози маъракаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ иҷрои нақша барзиёд таъмин гардид. Хурду бузурги ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ ҳамроҳи диловарон дар роҳпаймоӣ иштирок намуда, ба маъракаи гусели наваскарон шукӯҳи хоса бахшиданд, зеро хизмат ба ватан модар рисолати ҷавонмардӣ ва қарзи шаҳрвандии ҳар шахси худшинос ба шумор меравад. Хизмат мактаби шуҷоату мардонагӣ мебошад. Рафтан ба хизмат ин қарз аст. Ба ҳамсолони худ гуфтанӣ ҳастам, ки ватанро дӯст доред ва онро ҳимоя ва азиз доред. Ҳар зарра хоки он, ҳар қатра оби он барои ҳар яки мо гавҳари ноёб мебошад. Имрӯз ҷавонони Чоркӯҳ ба хизмати ҳарбии ватан модар омодаанд, зеро онҳо ватан модари худро дӯст медоранд ва барои ҳимояи он ҳамеша омодаанд. Дар ҷамъомади тантанавӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара қайд гардид, ки қабули Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон дар ниҳоди хурду бузург муҳаббат ба ватан, садоқат ба ин сарзамин ва ҳисси ватандӯстии ҷавононро дучанд намудааст. Солҳои охир дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ ба масъалаи тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шуда истодааст. Дар ҳар оила ҷавонони синни даъватӣ бо хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ равона мегарданд. Ин нишонаи возеҳи дӯстдории ватан модар ва ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишвар дар ин минтақаи ҳассос мебошад. Авзои зудтағйирёбандаи ҷаҳон тақозо мекунад, ки аз ҳар вақта беш мо ватандӯст бошем, барои ҳимояи марзу бум, ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва ҳар як ваҷаб замини диёри аҷдодиямон ҳамеша омода бошем. Ин масъулиятро диловарони ҷамоати деҳоти Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара хуб дарк намуда, ҳар сол ба хизмати ҳарбӣ сафарбар мешаванд. Ташаббуси ҷавонмардонаи диловарони Ворух ва Чоркӯҳ намунаи ибрати насли ҷавон буда. Ҷавонони синни даъватии дигар минтақаҳои мамлакат ба онҳо пайравӣ мекунанд. Бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара ба ҷавонони ҷамоати деҳоти Ворух ва Чоркӯҳ, ки ба курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ фаро гирифта шуда буданд, имрӯз дар вазъияти тантанавӣ шаҳодатномаҳои ронандагӣ супорида шуданд. Чорабинии гусели наваскарон дар шаҳри Исфара бо иҷрои тамоми анъанаҳои дерини он баргузор гардид. Барномаи рангини фарҳангӣ ба ин чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид. Ҷавонони Ворух ва Чоркӯҳ бо сарфарозӣ ва ифтихори баланди миллӣ ба хизмати ҳарбӣ гусел карда шуданд. Дар шаҳри Истаравшан маъракаи муҳими сиёсӣ, даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ба маъракаи нангу номуси ватандорӣ табдил ёфта, аз даъват то даъват сафи ихтиёриён барои хизмат ба модар ватан бештар мегардад. Ҳамин аст, ки дар рӯзи аввали даъват дар шаҳри Истаравшан шумораи зиёди ҷавонон барои иҷрои қарзи шаҳрвандии хеш бо амри дил ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуданд. Дар давраи соҳибистиқлолии кишвар, дар замони тинҷу ободии кишвар хизмат мекунам ва ҳаминро гуфтаниам, ки хизмати модар ватан қарзи ҳар як ҷавонмарди фарзанди фарзонаи миллат мебошад. Агар мо имрӯз падар, модар, фарзанд, зану ватани худро ҳимоя накунем, дигар кӣ ҳимоя мекунад? Мо бояд, ҷавонони кишвар, аз шароити мусоиди қисмҳои ҳарбӣ сипосгузор бошем, ки сол аз сол беҳтар шуда истодааст. Ман Саъдуллозода Шӯҳрат мебошам. Имрӯз ба хоҳиши худам ба хизмати ҳарбӣ меравам ва хизматро бо сари баланд адо менамоям. Ба муносибати гусели наваскарон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истаравшан чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Дар чорабинии бошукӯҳ, ки ба ифтихори гусели диловарон доир шуд, пиру барно, наваскарон ва волидони онҳо бо ифтихор аз ин ватани ободу озод ва пойдории сулҳу субот таъкид намуданд, ки хизмат дар сафи артиши миллӣ қарзи ҷавонмардӣ буда, ҷавонон ҳангоми хизмат ҳаматарафа обутоб меёбанд ва аз мактаби мардонагӣ мегузаранд. Ҳар нафаре, ки ватанашро, миллаташро ва давлаташро дӯст медорад, барои ҳимояи марзу бум, дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва манфиатҳои миллӣ бояд ҳамеша омода бошад. Ҷавонони шаҳри Истаравшан мафҳумҳои модар ватан, марзу бум, истиқлолу озодӣ ва дар умум Тоҷикистонро муқаддас медонанд. Дар шаҳри Истаравшан бо риояи суннатҳои нек наваскаронро бо рӯҳияи шоду болида, ифтихор аз ин сарзамини озоду обод ба хизмат гусел намуданд. Дар ин замони зудтағйирёбандаи авзои ҷаҳон дӯст доштани ватан, омода будан барои ҳимояи сарзамини аҷдодӣ вазифаи ҷониву қарзи инсонӣ мебошад. Ман Разоқова Шаҳноза аз ҷамоати деҳоти Ҷавканда, истиқоматкунандаи деҳаи Тӯда, фарзанди худ Разоқов Парвизро ба сафи қувваҳои мусаллаҳ гуселонда истодаам. Мо, падару модарон, хеле хурсанд ҳастем, ки фарзандони худро ба воя расонда, барои хизмат модар ватан тайёр кардем. Ҳамаи мо имрӯз ба гусели фарзандони худ омадем. Падару модарон аз хурдӣ фарзандони худро ба роҳи ватандӯстӣ ҳидоят кунанд, ба роҳи ватандӯстӣ тарбият намоянд. Ҷавонони шаҳри Истаравшан ҳамчун пайравони асили пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарбаландӣ ва ифтихори бузург ба хизмати модар ватан мераванд. Маъракаи даъвати тирамоҳии ҷавонон дар шаҳри Истаравшан ба як маъракаи шодиву нишот табдил ёфта, волидон фарзандонашонро ба аскарӣ гусел намуданд.